салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали Сомониён. Наҳори навбатӣ бошад дӯстон, сӯрошна BMW тройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе мебошад. Солаш 96, бензин, газ қатъӣ, мотор 1.8, сенсорни замок дорад, аккумулятор нав, баллонош наванд, ходовои мотор, коробка 100%, 10 моҳа ҳуҷҷат дорад дӯстон. Хулоса мошин бе камбудӣ соҳибаш гуфтааст, нархаш 25 000 сомонӣ, аммо арзун мешавад намешавад маълумот ба мо надодааст дӯстон. маълумоти бештар бо телефони 919 76 76 67 дӯстон. ин рақамҳои телефони соҳибаш мебошад, метавонед занг занед маълумоти бештарро гиред. агар реклама дошта бошед ба монанди ҳамин мошин ё хона ё ки дигар навуди технико, имо ватсайби мо дар болои экран дӯстон 885 78 90 90 метавонед муроҷиат кунед. дастгири каналро фаромӯш накунед дӯстон. обуна шавед, лайкҳои худро дариғ надоред. ҳамарӯза дар канали мо мошин, хона ва дигар навуди техникаҳои фурӯшӣ мешавад, тамошо кунед. Якҷаҳон ташаккур барои диққататон.